Ассалому алайкум бардор, умедворам ҳама каса созон хубен. Дар бораи Honor мо ягон абзор надорем ва имрӯз як хулосае омадем ки дар бораи Honor 90 Lite як видео абзор кунем, пешкаш шумо кунем. Боз телефончаро мекушоем, комплектша мебинем, и кор карданша мебинем ки телефон чӣ хел кор мекунад. Так, Honor 90 Lite дар мо наличида ҳаст 128 156 номераи боло экран метавонед занг занед смело заказ кунед. Асоба 256 аст. Так, метавонем смело заказ кунем. Ҳозир ҳуй мекунем, мебинем ки дар ин комплект телефонда чӣ ҳастай. Так, ҳуй кардем, болода худи телефон дар иҷа свети сиёҳ, дигар светошам немо дар наличида ҳаст. Ина марамат. Телефон чӣ хел бигӯм, чиста рӯи оценид кардани ма калони бадам нест, уқа майдаи бадам нест. Так, ҳозир гирёнаш мекунем. То гирён шудани и дар ин комплектша мебинем ки бо чӣ дорад. Так, ҳозир гирён мешавад. Дар ин комплектда фақат зарядник аст, и гап чап дар бораи худи телефон. Тамом, дигар ҳеҷ чӣ надорад. Размери экрани телефон 6,7 ба фикрам ки дастаточный экран барои ягон видео тамошо кардан ё ки барои бозӣ кардан. Отпечатка палец дорад бараш. Процессор телефон Mediatek Dimensity 620. Фикр мекунам телефони дастаточный. Так, гирён кардем телефона, ҳозир дар ин телефона мебинем. Так, активатсия мекунем. Ина бародаро телефона гирён кардем, тарзи кор кардани телефон. Ба фикрам ки телефон дар хали качествои коркуниш биқагай ана нашоти камераш. Ина марамат камераш. Наздик мекунем. Максимално наздик мекунем. Качествои камерашам ганда тоза буда. Хай бо хони десен метавонед нависем ки качествои камера чӣ хел аст. Камераи пешам аге. Ассалому алайкум. На камераи пеш. На камераи пеш наздик намекунам. Ана портретам фикр мекунам дастаточно камера мекунад. Так, дар бораи чиш гап занем? Бо настройкаш медорем хай навозид. Настройкашам нишон метавонем чӣ гап чӣ хабар дар настройкаш. Настройка как дигар хонро форатон дар бораи настройка маълумот гирифтан метавонем, мақсад дар бораи телефон маълумот гирифтан. Ин ҷода ҳама чизаш ҳаст. Чӣ хеле гуфтем процессораш Mediatek Dimensity 620 и 256 гигабайт, оперативкаш 8 мешавад. Так, ҳозир метавонем ҳама асосиша проверка мекунем. Ко бинем дар ини версияи оперативкаи 8-аш бо ягон чиз добавид кардан мешавад ё не. Ба фикри ма ки нам мешавад, но як бор дигар проверка мекунам. Дар иҷа уровни зарядкаша нишон метиҳад обязательно. Так, метавонед ки гирён кунед, дар иҷа нишон метиҳад. Так, ина дар бораи информатсияе ки масалан дар бораи худи телефон ҳаст. Тамом, ба фикрам чизе ки дар бораи телефон гуфтем, чӣ хеле гуфтем наличида моддаи телефонҳо ҳастанд. Номераи болои экрана метавонед занг занед заказ кунед. Доставка ҳама шаҳрҳои Россия аст. Тоҷикистон ҳама шаҳрҳош доставка дорем. Самое главное, телефонҳо 1 сол гарантия доранд. бо хидматон дар барори кор саломатино эҳтиёт кунед. Қаи шумо буд Сайфулло Динаев, магазини Green Phone, шаҳри Москва. Видеои имрӯзаи мо Honor 90 Lite.